Ассалому алайкум, дӯстони азизи ман. Хуш омаден ҳама каса ба канали ман. Обуначиҳои наве ки ба канали ман обуна шидестен, шуморам хуш омаден дӯстони азизам. Иҷода бошад тарзи тайёр намудани питсаҳои бо лаззати сочниро пешкаш мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. маҳсулот барои хамири питсамон бошад: 1 стакан оби ҷӯш, 1 стакан шир, 1 қошуқ шакар, 1 қошуқ намак дар корай, 1 қошуқча дрож дар корай, 50 грамм сливични масла дар кораю ба орд дар корай. Ордуш бошад то сахтак шудан шавад. Сахти бадам нашурен. Хоҳен ки агар питсаотон чӣ қадар воздушни мулоима ки ба мазза биёяд, ҳамин ранги хамири расида бурӣ, нони тунук бурӣ ку хамируш ранги ҳаму бия, чӣ қадар питсаотон ба мазза мебия. Ранги хамири кулча бурӣ, сахтак нашурен. Сус така ки хушрӯ шурен, ҳамин қадар мулоими хушрӯ мебия питсаотон. Хай результати питса нишон додагиам. Охир наворум да бо нишон медиҳем чӣ қадар резонаки мулоимак омадагиай. Аввал ин мехоҳад дар коса оби ҷӯша меандозем, шира меандозем, шакар, дрож, намак, сливични масла, ҳама маҳсулоташа меандозему ба орда андохта мешӯремша. Апаҷону хоҳарҷонои ман, дӯстони азизи ман, ҳазор раҳмати калон барое ки канали мана интихоб карде, канали мана видеома дастгирӣ мекунед, комментариҳои беҳтарин менависед, дар видеом лайк мемонед. Ай ҳамаи шумо миннатдорум. Апаҷону хоҳарҷонои ман, ҳаматона дӯст медорум. Бовар кунед, ҳамин қадар қатъи ҳами шумон омӯхтаи шудагиам ки вақте ки ҳамин свето мемурад, дар ҷои мо связ гум мешавад, ҳам хеле нороҳат мешавам. Худо мегӯм тез дарак свет биёяд ки апаҷону хоҳарҷоно чӣ комментария кардагиянд, чӣ гапҳои нағз омада гуфтагиянд, чӣ дуоҳои нек додагиянд. Бо мехонам, бовар кунед, асабакум ором мешавад. Ба ҳамин яка ютуб каналам бовар кунед омӯхта шудам. Ба ҳамаи шумо бовар кунед. Хиёл мекунам ҳамаи шумо бовар кунед апаҷону хоҳарҷоно барои ман якта ҳамин хеши наздикум мешем. Бовар мекунед. Ҳама вақт Аллоҳ нигаҳбони шумо бошад. Аллоҳ ҳама вақт дар касбу кори ҳама ҳакат барор тияю қати фарзандотон, қати оилатон нигаҳбонтон бошад. Ин аҷа чӣ хеле ки мебинед хамири питсара хай ман шӯридум. Бинед чӣ хеле мулоимаки хушрӯай. То ҳами дар дастон начаспида нако, анам хеле мушт кунед чӣ қадар питсатон хушрӯ мебия. Ба камакак роғани алейна андозену бо камакаки дига ду бор мушт кунед. Ба монед то дам гирифтан, то расидан шуда. Тесташа бинед духтаро чӣ хеле хушрӯай, дар дастон вобше намечаспада. Хай очаҷон мегӯянд ки вақте ки хамир кардед чӣ қадар мушт кунед ки дар дастон начаспа, ҳамон қадар хамиртон хушрӯ мебиёяд. Ин аҷа боша рӯҳакша мепӯшонам, мебиёрам дар хонаи гармак мемонам то расидан шавад. занҳои муҳтарам, иҷода боша як хоҳаракмона ба шумо муаррифӣ мекунам ки курси забонҳоро меомӯзонад. Айни ҳол бошад забони русӣ курс кушодагиай апаи хоҳарои мо омӯхта истоданд. Ҳозир бошад барои рафтан омадани мо забони русӣ ҳатмист. Бисёри занҳои мо дар ғарибияй фарзандҳоро мактаб мебаранд, садик мебаранд. Вақте ки забони русиро надонем, азоб мекашем. Барои забони русиро омӯхтан завқ дар корай, ҳавас дар корай. Барои ҳамоин ай хоҳаракмон бо нархи дастрас забони русиро барои шумо меомӯзонад. Бонувони муҳтарам, дар хона нишаста забони русиро аз худ кунед. Марҳамат, ба рақамҳои рӯи экран буда нависед. ин хоҳарҷонмон бо озмун метия. Баъди ҳар як моҳе ки дарс метия, савол-ҷавоб мекунад. Кадом шахсе ки ғолиб мебироя, ҳамон одама як моҳи дигар бепул дарс метия. Як моҳ пеш ҳамин хоҳарҷонона рекламаша монда будем. Бисёри одамо рафтиянд, бисёри хоҳарҷону апаҷону рафтиянд, дарс омӯхтиянд. Инам иҷода отзифҳошуна мемонам. Бинед забони русиро чӣ хел омӯхтагиянд, чӣ хел хурсанд, дуо дода ва баромада аз группашон мераванд. Чанд та апаи хоҳаро раҳматнома навистиянд. даже навистиянд ки мо дар хона нишаста забони русиро намедонистем. Барои документ, барои ҳама корҳоямон шавҳаромона мегуфтем. Хурсанд шудиянд ки забони русиро аз худ кардем. Ҳозир бошад хоҳарҷонмон якта группаи бепули калон ҳуйкадагиай марафон сар метияда. Ҳар рӯз дарс метия духтаро. Якта группаш платиняй, якта группаи дигарш бепулай. Кадомитон ки мехоҳед мақсад бепул забони русиро омӯзен, марҳамат кунед, силкаша бошад дар комментария закрепит мекунам. Дароен нависен забони русиро ай худ кунед духтаро. Ана ин сообщениҳо бошад отзифҳои нав ба нави духтаракое ки забони русиро омӯхтаистанд. иҷа чӣ хеле ки мебинен хамири питсаи ман шӯридагӣ, инам хеле хушрӯ расидак дам кардагиай. Мегирам ба 4 қисм тақсим мекунам. 4та питса шудагиайда. Ҳамин канали мада питса чанд намуд кардагиём.
гӯштишам кардагиюм, гӯшти мирғ кати, калбаса кати, сосиска чанд намуд кардагиюм. Неки духтаро мегӯянд ки ай ҳами ритсепҳои шумо кардем чӣ қадар мулоимӣ воздушнӣ, мулоима ки бамазза омадагиай. Апаҷону хоҳарҷоно, дар ҳамаи влогом гап мезанам ку ягон видеои ман секрет надора. Байни ману подписчикомда ягон секрети пухтупаз нестай. Да чизе ки ҳастай, ман барои шумо ҳам хеле пухтупаза нишон медиҳам бе ягон секрет. Барои ҳамин ба дили пур гирен пазем, чӣ ритсепте ки ай ман мегирем ба дили пур пазем. Кадоме ки бе подписатсия тамошо мекуна, апаҷону хоҳарҷоно дар омаден тамошо карден, подписатсия кунен ки то канали мана мақсад гум накунен да. Баъд дар ватсапам бисёри апаҷону хоҳарҷоно менависанд ки и қадар духтараки хубӣ, и қадар мақсад хубӣ мекунӣ мардумда. Ҳози ҳамин ритсепамо мақсад а ягон ҷо мегирем мепурсемша ҳамин қадар нарх кати мегӯянд. Ту бе ҳичи ҳам хе нишон медиҳӣ. Хай ман кӯшиш мекунам ки як хубим раса. И дунё ду рӯзае, бовар кунед, кӯшиш мекунам ки як хубим раса. Ҳам хе духтаре ҳастам ки намехоҳам дар ягон кас бадӣ кунам. Касе ки мақсад дар ман бадӣ мекунад, чӣ дил нияте дора, бигзора ҳамун дил нияташ ранги худаш боша. Ман не ки ҳам хе духтаре ҳастам ки кӯшиш мекунам хубим раса. Дар ватсапам бовар кунед бисёри апаҷону хоҳарҷоно, занакҳои калон бисёри бад менависанд, бисёри бад ритсепҳоро мепурсанд, мегӯянд ки и қадар духтари мулоимгапӣ. Яхе одамода менависем, як бор ду бор ҷавоб медиҳанд, дигар аҳамият намедиҳанд. Хиёл мекунам дар ин дунё ҳамамон меҳмонем, бовар мекунед апаҷону хоҳарҷоно. Барои ҳамин ба қадри якдигар расидан дар кор. Ман намедонам, намешиносам ҳамин подписчикома. Бисёришон бовар кунед, ҳам хе суханои ширин мегӯянд, хиёл мекунам ранги ҳамон апаи хоҳари худам бовар мекунед. Хай подписчикое ки ай пеш мара дидагиянд, мақсад медонанд характери мана. Хай дунё дар хиёл мекунам фақат хубӣ мондан дар корай, хубӣ кардан дар корай, дигар ҳичи ҳамаш хабари бекор. И дунё ҳамие ки хубит бояд мона. Баъд ай сарот гӯянд ки хай одами хуб буд, нагӯянд ки одами бад буд, дили нияташ сиёҳ буд. Шукронаи Худо, модарҷону падарҷонмон ҳам хе насиҳат мекарданд, ҳам хе тарбия кардиянд ки фақат хубимон расад ба одамон, на бадимон. Иҷа бошад чӣ хеле ки мебинен, хай ман зволочакҳои питсара гирифта тундук мекунам. Иними начинкашда хай кӯдакои ман аз мебинанд. Бисёри кӯдако хай ҳамин калбаса, сосискаи дӯст медоранд. Ба ҳамин хотир як гуфтам мирғ катӣ кунам, гӯшти мирғ катӣ ки дар морозилник мондаги ях кардагӣ буд. Ба хай гуфтам биё хай чизе ки дар ҳамин холодильник ҳастай берунда ҳамуна кунам. Ба ҳамин хотир хай се намуд кардам. Ҳамин сосискаю, калбасаю, ҳамин болгарский. Не ки ҳамин питсада аҳамияти болгарский андозен чӣ қадар ба мазза мебияд. Намедонам ки ман дар маъқулиш дагия. Кӯдако мегӯянд чайни мо дар на андозе ё кам андозе. Хай ман дӯст медорам андохтагию. Начинкаш хай ҳам хеле калбаса, сосиска, болгарский, помидор, бодиринго ки маҳкам кардаги будам ҳамин тобистонӣ, ҳамин бовар кунед салату питса карда тамом карда истам ҳамин бодирингоя. Не ки аҷоиб буд бодиринго маҳкам кардагим. Чӣ қадар бодирингои хушрӯ, сахтака ки аҷоиб омадагиам. Ҳар рӯз гӯем якта салони бодиринги салони, якта шакаровак гӯй карда истам. Бисёри бад хай маҳкам кардаги будам. Хай яду каста хай бо додам савоб шава гуфтаю. Бисёриш хай бо истодагиам, хай кӯдако хӯрда истиям, кушода истам. Меҳмон мебиёд, се намуд мекушом ҳам хеле. Барои соусш боша майонеза қати кетчуп якҷоя кардагиюм, дар тагу болакош кам-камаки рехтагиюм. Сира боша ҳаним хел чоркунҷа реза кардам. Ҳамин питсада ҳамин чоркунҷа реза кунед чизоша маҳсулотоша. Бинед чӣ қадар не ки бо хушрӯи бад мебияда. Ҳама ҷошта тит мешада. Ҳамин сирош мулоими бад мебиёяд. Иҷа хай 4 та кардаги будам. 3 таша хай навор кардам, якти дигаша гармогарм кӯдако гирифтан хай майда кардам, хӯрдан. Дигар вайша навор накардам. Ҳамин 3 таша хай навор кардам. Ҳамин результат, як ташам боша результатае, 3 ташам боша результатае. Результатоша хай нишон додагиюм кубо. Инам хай як таша тунук кардам, начинкаҳоша монда дар духовка дар дараҷаи 200 градус мондум мепаза. И дуюмшам хай тунук карда истам. Дуюмшам ҳам хай тунук кардам, начинкаҳои болоша хай мондуму ишам тайёр шуд. Сеюмшам ҳам хай тунук кардам, ҳам чорумшам 4 намуд кардагию. Ҳар чорша ҳам хай тунук карда начинкаҳои болоша мондуму якта охиришда сир камӣ кард, бо якта дигар сир ҳӯй кардам, болошта хай сир атёрка гузарондуму хай хулоси гап ҳар чорша пухта гирифтагиюм. Иҷа баъди навори питса баъд хонаи ҳамсоя тӯй рафтагӣ будем. Ҳамунам хай камтар навор кардагиюм. Тамошо кунед дӯстони азизи ман.
рӯи дастархон хай камтар навор кардагию. Медонам ки апаҷону хоҳарҷоно дар ғарибиен, ватана ёд кардагием, тӯю маъракаҳоя ёд кардагием. Ба ҳамин хотир хай камтар навор кардагиюм. Оши тӯй чӣ қадar бамаззае. Ака ҳама вақт ҳамин оша дар хона мекунӣ мехӯрӣ, не ки ҳамин оши тӯй чӣ қадar назари ман бамазза мебиёда. Ба ҳамин хотир хай навор кардам рӯи дастархона. Тамошо кунен хай. Рафтем тӯй дашиштем хай, ҳамсояҳо рақсу бозӣ кардан хай. Хай баъдам шиштему хестем бо ба хонаҳои худмон омадем. Худоҷон ҳамаро ба тӯю маърака расона. Худоҷон соҳиби ҳамин тӯя, худо бахти сафедтияю соҳиби кӯдакҳои зебоҳо шаванд илоҳинам. Омин. худо морам фарзандомонам тӯй кунем илоҳинам. Иҷа бошад чӣ хале ки мебинен ина питсоҳома ман хай 3 донаша пухта гирифтум. Ҳар сеша хай навор кардум бинен. Не ки беҳтарин омадагия. Ҳамин хай афтошон маълум куд чӣ қадар сочини бо лаззат омадагия. तुमको पाया है तो जैसे खोया हूँ।